расман хорхе масвидал бо рекорди 35-15 зидди Колби Ковингтон бо рекорди 16-3 рӯзи 5 март муҳорибаи асосии турнири UFC 272. Пётр Ян зидди Алҷамин Стерлинг 2 рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 ва ҳамчунин Александр Волкановский зидди корейский зомби рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаани доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришмуи сарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. барои ҳамин худди ҳозир номерҳое ки дар рӯи экран мебинед ба ватсапи онҳо занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имрӯз хабар пайдо шуд ки муҳорибаи ду топови ҷангвари вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев ва Илия Топурӣ баргузор намегардад. оиди ин чиз худди Илия Топурӣ хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: хабарҳои нохуб, Мавсар аз муҳориба даст кашид. мо медонистем ки ин кор мешавад. Дэн Иге, ту барои муҳориба омода ҳастӣ? ҳар чӣ зудтар ба ма ҷавоб де, агар ки ту озод бошӣ ва барои ин муҳориба розӣ бошӣ. умедворам ки рӯзи 22 январ вомехӯрем. рафтем, навиштааст Топурӣ. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи ду ҷангвари бебохт Илия Топурӣ бо рекорди 11-0 ва Мавсар Евлоев бо рекорди 15-0 бояд ки рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардид. аммо чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Мавсар осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Гига Чикадзе боварӣ дорад ки баъди муҳориба зидди Келвин Катар ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ва барои ҳамин ӯ нақша дорад ки Катарро ба нокаут рой кунад. биён суханҳои Чикадзеро гӯш мекунем. чанд муддат пеш мо бо Дана Вайт ҳамсӯҳбат шудем ва дар як чанд мавзӯъ мо ҳамфикр шудем. ҳамчунин оиди муҳорибаи унвонӣ гап задем. ӯ ба ман гуфт ки кори худро ба анҷом расонд ва баъд суҳбат мекунем. барои ҳамин пеш аз муҳориба бо Катар ма боз як мотиватсияи нави дигар пайдо кардам. ма танҳо ҳамаро огоҳ кардан мехоҳам ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ма ба муҳориба баромада ҳамаи корро мекунам, то ин ки рақиби худро ба нокаут рой кунам. ман мехоҳам ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ҳамаи тамошобинон чашмони худро хуб кушода муҳорибаи маро тамошо кунанд. ман нақша дорам ки беҳтарин баромади худро нишон диҳам, гуфтааст Чикадзе. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Гига Чикадзе ва Келвин Катар аллакай рӯзи 15 январ дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. чемпиони пешинаи UFC ва комментатори UFC Майкл Биспинг боварӣ дорад ки Конор Макгрегор Чарлз Оливейраро ба нокаут рой карда метавонад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Конор кори беҳтарин кард то ин ки шахсияти хеле машҳур шавад ва машҳур будан ин хуб аст. ними одамо мехоҳанд бинанд ки чӣ гуна ту ғолиб мешавӣ, а дигар қисми одамо бошанд мехоҳанд бинанд ки чӣ гуна ту шикаст мехӯрӣ. ва вақте ки ту ҷанговарӣ, ин гуна муносибат аз ҳама муносибати хуб аст, чунки дар ҳама ҳолат одамо муҳорибаи туро тамошо мекунанд. ва медонед чӣ? ягон кори намешуданӣ нест. Конор дар ҳақиқат метавонад баргарда ва Чарлз Оливейраро ба нокаут рой кунад. албатта ки ӯ ин корро карда метавонад. агар гӯем ки Конор Макгрегор ин корро карда наметавонад, пас ин гапи дурӯғ мешавад, гуфтааст Биспинг. дӯстон, айни замон қариб ҳама оиди ана ҳамин муҳориба гап зада истоданд. ҳамчунин худи Конор Макгрегор ва Чарлз Оливейра ва ягон шахс номи довталаби асосӣ Ҷастин Гейҷеро номбар намекунад ва аз ин ҷо қарор бароварда мешавад ки агар худи Конор ин муҳорибаро хоҳад, пас UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. аммо дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки агар Конор баргарда, дарҳол муҳорибаи чемпионӣ намегзаронад. аввал зидди ягон ҷангвари машҳур муҳориба мегзаронад ва баъд шояд ки муҳорибаи унвонӣ. ба фикри шумо дӯстон, Конор Чарлз Оливейраро ба нокаут рой карда метавонад ё ин ки Оливейра ӯро ба монанди дигарон шикаст медиҳад? метавонед фикротонро нависед дар канал, обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.